баъзеҳо шубҳа доранд ки ҳангоми эко шояд аз нутфаи марди бегона истифода баранд табибон. ё ин ки эко чист? Ин саволҳое ҳаст ки қисми зиёди шумо барои мо мегузоред. дӯстони азиз, дар ҳамин мавзӯъ хостам ки аз табибони клиникаи Соранус як мусоҳибае барои шумо дошта бошам. салому алайкум доктор. нафароне ҳастанд ки дар дил шубҳа доранд ки амин эко аз спермограммаи дигар нафар гирифта мешавад. дар ҳамин савол шумо чӣ гуфта метавонед? клиникаи мо дар ҳеҷ замоне аз нутфаи марди бегона истифода набурдааст. ин нахоҳад бурд. бо пешрафти илму техника онҳое ки дар дил агар шубҳае доранд метавонанд дар дил худ давлатҳои рӯи дунё рафта ДНК супоранд. эко ин ба нафароне ки бо роҳи табиӣ ҳомиладориро ба даст оварда наметавонанд дар шароити лаборатории мо ба онҳо кӯмак менамоем. яъне ки аз зану шавҳари никоҳӣ нутфа ва тухмҳуҷайра гирифта эмбрион ҳосил карда ва ба бачадони зан равона мекунем. дӯстони азиз, дар дили шумо ягон шубҳае набошад, шумо метавонед бе ягон шубҳа ба клиникаи Соранус ба табибони мо мутахассисони хориҷӣ ки аз Туркия ҳастанд метавонед ки муроҷиат кунед. барои шумо сиҳату саломатӣ дар паноҳи Худо. худо нигаҳбони шумо.